Ассалому алайкум духтаро, рӯзи ҳаматон ба хайр бошад. Иншалло ки ҳар яки шумо хуб ҳастен. Ман имрӯз камтарак вай гирифтам. Зуволаи пончик гирифтем. Ман пончик неву бурса ки ҳастку мухаллӣ мекунам. Як ҷо файрод кардан. Барои мехостем ки ягон чиз пазем. Ин осонтара гуфта бетеза как мешавад. ҳозир хамири ман нарасида. бинем. Да як дамак расида ӯзи ман тунук мекунам. короче пухтан мегирам. хай сета зуола шуд, иш камтар калонтар, дута майда. Агар мин дута шакрина дигаш миста барои пончик. Пончикои ман тайёр шуд. Иқаб бурсак кардам, пончик кардам, хел руша украшение кардем. Бурсакҳо бошад, просто сахарини пудра пошидем, тамом. ҳозир бошад вай рафтесем хонаи амамшон, маърака рафтестем. Моро имрӯз маърака файрод кардан. ҳамроҳи модарҷонам хонаи амам мерем. ҳаво гарм, он қадар хунук не. Ҳамин як чизи камтарак тункак мепӯшӣ, боси равно гарм мешавӣ. кӯдакҳоя ҷиянам нигаҳ дорам, дар пеши ҷиянам монда. гуфтам ки барам бо амин чӣ хел маърака кӯдакати бе ҷиянам духтари калон. ҳамроҳи модарҷонам рафта камтарак мешинем, баъд бо мебиёем. яхеш табора инем, чанқа буд ки ҳеҷ кия надидем. хай қариб хонашонда мерасем. чанд қайикитонам бо барои шумо синмат мекунам. ӯзи бояд равем магазин, камтарак барои кӯдакҳоя харид кунем. ҳама чизош ростӣ нархош аз Россия фарқият дорад. ҳамин агуша хай унҷо 56, баъзе вақт 46, 36 ҳамин хел меёфтӣ. инҷа ба ӯзи бошад амино 10 сом, 14 сомон ҳамин хели. ва подписчикон мехоҳам ки имрӯз дар бораи як-ду комментариҳоятон ҷавоб гӯям, барое ки бисёр аз ҳамин комментариҳо ҳамин саволро такрор ба такрор нависанд ва мехостам ки дар бораи ҳамин комментариҳоятон худам пурра маълумотиям. аввалинаш ки бисёрҳо хостанд ки фаҳманд вақте ки мо Тоҷикистон меравем, кӯдакҳои мо мактаб мехонанд, мактабошон чӣ мешавад гуфта савол метиҳад. раҳмат барои ғамхорӣ. баъд ҳамин хел духтаро савол метиҳанд ки духтаратон мактаб мехонанд ё ки ягон ҷои дигар. хай короче умуман ҳамин савол дар бораи мактаби духтаро мешавад. ман ростӣ як моҳа гуфта омадагиам, справка гирифтагиам. ман метавонам ки кӯдакҳоро бурда мактаб дамонам. короче кӯдакҳо хондан гиранд. мо вай дафъа омада будем як моҳа. ман духтарчама мондагӣ будам, мактаби 92, мактаби русӣ монда будам, мехонданд. где-то 2 ҳафта хондем. бачам ки мазаш ки нашуд, мо гаштарака рафтем, справка гирифта рафтем. Да мо у кара дела овардагӣ будем.
вай карад мо дела наовардем, просто справка гирифтем, ранги ки одиқ барин айсадикам ҳамин хел навистем ки штоби ки мо як моҳ нестем, аз ҳамин мактабам то 9 январа мо одиқ гирифтагием. мо метавонем ки чӣ хеле ки гуфтам духтарома монам ки хонад ё ки одиқ кунад. агар ки вай намонамшон хондан, аз чӣ сабаб мегӯм ки намонамшон? инҷа дарсош беҳад қин бечора. Саҳар мераванд, ними бегоҳ мебиёнда, қин дарсо беҳад қин вазбин кӯдакода. барои ҳамин хостем ки хатиаби як моҳам бошад камтарам бошад дам гиранд, камакак истироҳат кунам, бефарагиҳошон бурояд. лекин агар ки боз бинам ки хай ҳамин хел вай истоданием ё ки хай аввалаш худованд саломатимон бошад, лекин ман истоданиам мехоҳам ки 2-3 моҳ истам. агар ки аз ҷониби худованд ба мо шифо насиб, танамон сиҳат бошад, иншалло ки боз мемонам кӯдако хонад. лекин ки бо ҳамин як моҳа бошад, мо бо ягонҷо справка мегирем ҳамин хел аз ягон мактабу, баъд меравем бо далши мактаби худашонда хондан мегиранд. духтаро ҳамина савол додед, ман ҷавобатонро ба фикрам гуфтам, шумо ҷавобатонро гирифтен. ва дар бораи дигар савол мехоҳам ки ҷавоб гӯям. бисёриҳо гуфтанд ки барои чӣ шумо Тоҷикистон меред, чӣ гап шуда бошад? Не ягон гап шудагӣ нест, алҳамдулилло ҳама тинҷ, ҳама нағз. Просто мо беҳад зиқ шудем. Қариб 2.5 сол буд ки мо наомада будем. пеш мо дар як сол 2 бор то 3 бора мо рафта меомадем. ҳамин раҳамон дар рафтаву омаданмон буда. вақте ки карантино шудан бачам ки шуд, баъд ман омадана камтар кардам, ба хотири бачам ки вай нашабуд ҳаволиш нашаваду мазаш нагурезад. ҳамин сабаб буд духтаро. ман ако хостам ки зимистон даравам, ҳамин ҳозир вақт даравам, шояд ҳамин пагода ҳардуш мувофиқ мебиёда. Тоҷикистон кати Россия мумкин пагодаҳош ҳардуш боду ҳавош як шавад, мумкин ягон чӣ нашавад. хай ҳамашта алҳамдулиллоҳ духтаро. баъд бо саволи дигаратон буд ки чаро шумо хонаи хуштамонатон нарафтеду хонаи очатон омадед. ку ин саволда чӣ хел ҷавоб диҳам? Хай шавҳарам хост ки ман хонаи очам равам, камтар амин мондагия бурораму, баъд хонаи бо хуштамонам равам. манам ҳамин хел кардам. Омадем камтар мондагимона буровардем, баъд пагошта хонаи хуштамонам рафтам. хонаи хуштамонам рафтам, унҷа ба қариб 1.5 рӯз, 2 рӯзу 1 шабхоб рафтем. бо омадем ҳавли хунукай барои кӯдак, як камтар кӯдак омӯхта шавад, бо ҳамин хел ҳар дафъ мерем 2 рӯз 3 рӯз истода меоем. ба ҳар ҳол ҳавли хеле яйда хунукай алов мекунанд. серавно хунукай кӯдак медурояд, ҳам шамол мехӯра, ҳамин хел хай барои хуштамонам гуфтанд ки рӯчи хонатон равед нағзтар. хона монда як модарам худаш тоқа, мо янга надорем, чӣ надорем ки кати модарам истад, серавно хонаошон калон, мо ҳам айму меғонҷем. барои ҳамин мо рост хонаи модарам омадам. ҳар вақте ки хостем мо рафта омадан мегирем. ба фикрам ҳамин қадар савол бо духтаро. баъд аз ҳаматон миннатдор ҳастам ки ин қадар дуои нағз кард, ин қадар суханҳои нағз гуфтед дар таги комментария. беҳад шод шудам духтаро. сабаби ки кам буданам ва ҷавоб надодан дар комментария ин норасогии интернет мебошад. хона монда ҳастай, вайфай ҳастай. вақте ки ман берун бироям, вайфай ман мемурад. хай одам ки аввал омадагӣ бошад, чӣ хел хай камтар саргардон мебурояд, ҳамин хелда як умчи дар кор мешад. барои ҳамин камтар дер ё видео мепартоям ё ки дер висети мешавам. барои ҳамин кори фабриликам камтар манда мушкил шудестай. ҳозир ман симкарта гирифта наметавонам, паспорти ман срокаш гузаштагиай. ман гаштарака паспорти ман айсар нав мекунам, баъд ман метавонам симкарта гирам, баъд берунам бироям интернет кати. хулоса намин хел духтаро, ако ман ҳаминҷа шиштам, камтар дар суханои шумо ҷавоб гуфтам. ин шарикоя мебинед, ҳамаи ҳаминаи модарҷон ман хонаи ҳамин хел оро додагӣ буданд барои омадани мо. ҳамашон ҳаминҷа да истодай. кӯдакҳо бозӣ мекунанд, медароям бозӣ мекунанд, ҳамин хел истодай. хулоса намин иншалло ки видеои нағз, видеои хуб кардан мегирам, ба шумо мепартоям.
куҷое ки рафтам, то чӯни метонистагима ба шумо синмат карда мепардоям.